Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Иншоаллоҳ ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморам хушомаден дӯстони азиз. Иҷода боша тарзи тайёр намудани самбусаҳои кадуги сер варақа пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед дӯстони азизам. Ай сабабе ки касби ман самбусапазиай. Барои ҳамо дар канали ман бовар кунед дӯстони азизам, самбуса бисёри бадай. Як рӯзи бекорим иншоаллоҳ самбусаҳои новинкая бо барои шумо пешкаш мекунам. Барои тестаи самбусамон бошад 200 грамм об дар кора, як қошуқ намак, як дона тухм дар корай, як қошуқ рӯғани алиена дар кораю, баъд орд дар корай. Орда духтаро то ҳамин сахт шида накша шӯрен. Сахти сахтам нашӯрен ки қабатош хушрӯ маълум намебиёда. На сусти суст шӯрен, на сахт. Ҳамин шӯрен ки дар дастон набиёяд, анон вақт хамири шумо тайёр шудагиай. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали ман интихоб кардаген, дастгирӣ мекунен, суханҳои хуб менависен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, ҳаматона дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Дина зодрӯзи модарҷонам будак 17 август. Бовар кунен ҳамин ватсапамдако намедонам ай 200 сабшени ай табрикот зиёд омадай. Бовар кунен ман ҳам хеле хушҳол мешавам ки ин қадар подписчикам маро дӯст медорам. Даже як подписчикам бовар кунен маҷбур кард картатона монен гуфта бисёри бад хай маҷбур кардак. Хай мондум бовар кунен бо барои модарҷонам падаркароӣ кардак да. Мақсад ки ба хости дили худшон ягон чӣ харе гуфта. Бовар кунен ҳам хема ҳайрон мешавам. Хай шукри худо духтари бадам нестам, духтари гандаям нестам. Не ки ҳайрон мешавам дар иш ки ин қадар духтаро маро дӯст медорен, ин қадар апаҷону хоҳарҷоно маро ҳурмат мекунен ки мақсад гап дар сари пулу гап дар сари падарка нестай. Ман ишда ҳайрон мемонам ки чӣ қадар маро дӯст медоранд. Мегӯян ранги ҳамин апаи қиёматӣ ё хоҳари қиёматӣ мен шумо. Ман ҳайрон мешавам ки ин қадар ман барои шумо азиз будам дӯстони азизам. Ман шуморо дӯст медорам. Худованди меҳрубон ӯ яке ки дар ман доде худо ҳазорҳо худованд дар шумотия. Хай мақсад ташвиши зиёдӣ кашиден. Мада бовар кунед ягон чиз дар кори инами суханҳои хубе ки дар комментария менависен, дар ватсап менависен, барои ман азизай ҳамун суханҳои шумо. Хай як ҷаҳон ташаккур. Ҳаматона дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Ина иҷода чӣ хеле ки диден апаҷону хоҳарҷонои ман. Кадуя гирифтум, хай реза кардам, майда кардаму тоза кардам, шуштум тоза кадаю. Баъд ай тёрка мегузаронам ша. Фақат иҷа барои фаршам ҳамин каду дар кораю, пиёз, баъд приправа, намак, камтар рӯғани алиена дар корай тамом. Не ки бовар кунед хай таъриф нашава, не ки самбусаҳои ҳам хеле болаззат омадаги буд, аҷоибот резонак омадаги. Хай бо ин иҷода мақсад результатша нишон додагиам ку апаҷону хоҳарҷонои ман. Ай ҳамин рецептҳои ман кунен, иншоаллоҳ пушаймон намешавен. Мегӯям дар ҳама влогом ки рецептҳои беҳтаринай. Хай таъриф нашаваю, результаташ нағз мебирояд. Ягон чизи ман пухтагӣ ягон вақт безеб намебирояд. Ина чӣ хеле ки гуфтам барои даруни фаршмон намак, камтарак ман шакар андохтагиам ба, мурч, зира, рӯғани алиена. Ай кадом сабаб шакар меандозам, хай ин кадуяй мақсад яхе каду маззаш камтар ваяй да. Паст ки бошад ба шакар андозӣ чӣ қадар бамазза мебиёд да. На ширин мебиёяд мақсад, на шӯраки бад. Маззаш бамазза мебиёд. Кадоме ки хай меандоза шакар ахчон медонанд ки чӣ мазза дорад. Ина иҷа боша фарши маккадагӣ тайёр шуд. дӯстони азизи ман, иҷода боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додастам. Ин апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми духтаро беҳтарин маҳсулотае, беҳтарин корай. Аз вайнтон намеғалтен, ҳармоҳа харид надорад. Дар як сол як маротиба харид мекунен. Балҳои шумо намесӯзад иҷа, бор гирифта хона ба хона намегарден. Ина ҳози боша дар Тоҷикистон ҳушидагиай. Шумо ойликотона бе ягон мушкилӣ ай Тоҷикистон мегиред. Через қирғиз ки ҳуй кардагиян, маошотона бе проблема мегирен духтаро. Шахсоне ки кор кардан хоҳад, ба рақамҳои рӯи экран буда ба ҳамин апаҷонҳо нависен. Шуморо регистратсия мекунад, кора хушрӯ карда мефаҳмонад. Беҳтаринаш инай духтаро ки кадомитон ки мақсад регистратсия мекунен, ягон чӣ харидорӣ кунен, падарка мондагиян. Ина бинен маҳсулотҳои беҳтарина. Спирулина дора, бовар кунед барои дарди сар, барои ҳамаи чӣ, барои бехобӣ. Бо чай пуер дора, барои харобшавӣ. Бисёри занҳо бечора ай фарбагӣ танқисӣ мекашанд. Ина витаминҳои ҳархела дора. Баъд ҳамин хемахемуш бовар кунед ҳозир дар ҳамаи ҷо буромадагиай, барои ҳамаи дард фоидаоварай.
Иҷа бошад, то фарша тайёр кардан ҳамин хамири зволаи самбусаро мондум дам гирифта. Ина мегиремша ба зволачакҳо тақсим мекунем. 4 зволада тақсим кардагимда. Ба кадом хотир ба 4 звола тақсим кардам? Ако мешуд ки дута кунем. Не ки вақте ки ҳамин ҳар як чи ба худаш нозукӣ дорад. Вақте ки ҳамин 4 қабат кардумша, ин вообще тунук куниш дигар хелай. Я дам гирифта самбусае ки тунук кардем, зволаш чӣ қадар хушрӯ мебиёд. Ҳамин сирру асрори ҳамин зволаи резонакш ин ҳамияе ки мақсад вақте ки дам гирифта ина самбусае тунук мекунем, 3-4 ҳамҷа кардагим ку мемонем, як дамак дам мегирад, богашта дуюмбора тунукш мекунем. Инам хе звола ки вақти дам гирифт қабатош хушрӯи бад мебиёяд. Инамҷа хай нишон додагим, бубинед духтаро. Инам хе як қабатша тунук мекунем. Як дам мемонум, дам мегирад, дуюм қабатшам тунук мекунам. Ҳам хе 4 қабата тунук мекунему бо як бори дига ай болоям 4 қабат сер ордак мекунем ки начаспад. Бо ай болоям 4 қабате ки монден боло ба боло, бо иқай дига тунук мекунену ба мегирен як пара мемонен, камакаки дига меистен ва як тунук карда роғане ки барои қабатиш тайёр кардагим ба ҳам хе да қабатакош мешакен. Мақсад ки чӣ хеле ки роғане ки шумо да маъқулай сливични масла хоҳен об кунен резен, хоҳен агар роғани яхи қати роғани алиена якҷоя ки хулас кадом роғане ки маъқулайтона ҳамон роғана шакену да ҳамин зволаи гирифтагитон ва хушрӯ карда печонен гирен. Баъди печондан анаме ман якташа печондум гирифтум, дуюм қабатам печондум, ҳам хе 4 қабата ба ҳамаи якдигариш печонда гирифтум ва хушрӯ карда як дамак мемонем, дам мегираю, баъд мебурем зволачакҳода, зволакҳои майда бурида мемонемшона. Баъди вай бо камтар дига дам метиҳем, шояд 10 минути дига дам метиҳему. Ба мегирем зволачакҳоя хушрӯ карда тунук мекунем. Ша тунуки бад накунен духтаро, барои қабатиш нест нашидан, тунуки бад накунен. Ба ҳамон фарше ки тайёр кардагем дар байнуш мемонему ва печонда мегирем. Иҷа ҳам самбусаи 3 кунҷа мақсад печонда гирифтагим, ҳам 4 кунҷае ки гул дорад. Хай амҷа озибо нишон додагим, тамошо кунед. Ба якта апаҷон савол додагӣ буданд дар як комментария ки ҳамин самбусаҳо чӣ қадар хушрӯ мебурояд. Ҳамин вақти звола карда мебурӣ мемонӣ 1 моҳ дар холодильник иста мумкина ё не? Апаҷон рости гап 1 моҳ намондам, не ки мемонам хай ягон ҳафта, ягон 5-6 рӯз, то ҳамин 8 рӯза мемонам. Мақсад вақти бурида мемонам, ягон вақт хона меҳмон ки омад, хай сраза мегирам тайёра карда, мегирам фарш тайёр мекунам, печонда дар духовка пухта гирифтан мегирам. Не ки 1 моҳаша бовар кунед намондам ягон вақт 1 моҳ. Барои чӣ ки ман тез самбуса мекунам хонам, хай меҳмон биёяд, меҳмондиро бирояд, тез ки меҳмон мебияд, ман мақсад самбусаи тайёр кардагима тез пухта гирифтан мегирам. Ина духтаракҳо хай диққатен. Инам хе зволаҳоро тунук кардем. 2 ё 3 як парада монен. Тунук хушрӯ кунен вайша. Инам хе корчакати ҳамин ним сантиметр бурен ба. И барои буриданшон барои чие? Барои болошда гул мемонен. Ҳамон 4 кунҷаи болошда ки 4 равата 5 равата мемонен, барои гули авай. Инам хе самбусаро ба 4 кунҷа печонен. Якташа ай байн монен то охирша. Дуюмша боша ай ним то охирша. Инам хе сетам хе сет ипара ай ипара сета монен, ай упара сета. Агар самбусаи калон боша 4тагӣ ҳам кунед мешавад. Ман ҳамин самбусая вақте ки бировардам дар WhatsApp мондум. Ҳам хе бовар кунед духтаро ҳам хе навистен, апаҷоно бисёритон навистен ки тез влогша бурор ё ки тарзи печонданша да мо нишон деҳ. Ина апаҷоно ман ба хотири шумо ина влога бировардам. Ина тарзи печонданша бинен, аку ба ҳазир ёд мегирен. Қин неста апаҷоно, як бор такрор кунен ёд мегирен. Инам хе духтаро печонен, ина бинен чӣ хел хушрӯ буромад. Инам хе парае ки ай ҳама поёнаш ҳамон парада ба кунҷи дирезен. Вақте ки дар лист мемонен, ҳамон хамирое ки овардед дар ҳамон кунҷа ки охирушда ки хамирое монден ку ҳамин як парада ҳамаша мондагин аҳамиятиен. Ҳамон парада ба кунҷи дирезен ба хушрӯ мебиёяда. Инам хе бо лакушона аввал тухм кунену ина бинед кунҷита дар кадом тараф мондагиё. Ранги гул мебиёяда ҳамин самбусаҳо. Дар Россия хай бисёри баъд ай ҳамин заказ мешед. Иҷа гуфтам хай биё Тоҷикистон дам як бор хай такрор кунам ай ҳамин самбусаҳо. Шортсои нав биромадаги нав, ҳамин влогҳои биромадаги ма бинед ҳамҷодам партофтагиё. Ина апаҷону хоҳарҷонои ман самбусаҳои ман печондагӣ хай пухтан гирифтумшона. Бинед чӣ хел хушрӯ омадагиай. Ҳам зеби дастархон, ҳам хонаи қидо раваку меҳмонӣ равакай. Иҷада бошад дӯстони азизи ман, навора ба анҷом мерасонам. То навори оянда худо нигаҳбони мову шумо.